ростӣ ман ҳар чӣ дидам аз додан дидам. дар дунё ду қавмият ҳаст, яке диҳанда ва дигаре гиранда. шумо кӯшиш кунед аз нафарони диҳанда бошед, аз ҷумлаи диҳанда бошед. ва ин ба монанди онест ки мо як донаи гандумро ба замин мепӯшем ва он бузург мешавад ва хушҳои бисёр меандозад. он чӣ ки медиҳед ҳамон аз они шумост. он чӣ ки дар шумост ӯ аз шумо нест. ҳамин пул, шӯҳрат, давлат инсонро дигаргун карда метавонад. зеро агар аксар мардуми суол кунем мегӯянд о пул инсонро дигар мекунад, пул инсонро ин мекунад. пул инсонро дигар намекунад. пул кӣ будан инсонро нишон медиҳад. мақсадҳо бисёр, аммо аз ҳама муҳимаш бояд ки коре кунем ки фоидаи мо зарре ҳам бошад ба ҷомеа расад.